вай бояд бо худаш тести ПЦР дошта бошад. Ай конкурси ма ҳамагӣ 600 донаи дига билет мондагӣ. Ростай да кӯдакдора хизмат мебарам. Пешакӣ раҳмат акаҷон. Як тайтибро доказад ки ман ай кадом муҳоҷир пул гирифтам. Намедонен чӣ хел дар прямои эфири тиктокошон сумшон партоен. Ина ҳамихели тоҷикои худшона фреб мекунанд. Документошона фалшивӣ мекунанд. Дороҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард. Дороҳои табиӣ барои фарбеҳ ва хароб кардан. Доруҳо барои дарди миён ва нест кардани варамиҳо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин ҳиҷома кардан. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонавобод ҳастед. Тамошобинони азиз, хабарҳои нав баҳри шумо пешниҳод мекунам то охири видео тамошо кунед ва дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Чӣ хеле ки чанд қа пеш видео карда будам, дар 11 фурудгоҳи Федератсияи Россия парвозҳоро манъ кардагӣ буданд ва ҳамира продлит карданд. Парвози ҳавопаймоҳои мулкӣ ба 11 фурудгоҳи Русия мамнӯъ боқӣ мемонад. Маҳдудиятҳо дар қабули гусели ҳавопаймоҳои мулкӣ дар ҷануби марказии Русия ним соли қабл дар пайи оғози амалиётӣ роҳандозӣ гардидааст. Маҳдудият айни ҳол то рӯзи 4 сентябр муқаррар шудагиаст. Ногуфта намона, дар феҳристи фурудгоҳҳое ки парвоз ба онҳо мутаваққиф шудааст, Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов ва Элиста зикр гардидааст. ҳамин ҷойҳое ки мо номбар кардем, хоҳиш мекунем ки ба ҳамин ҷоҳо билет харидорӣ накунед. То рӯзи 4 сентябра продлит кардагиянд ва баъди ӯ парвозҳош кушода мешаванд ё ки не, аниқ нестай. Мумкин аст ки бо продлит шавад ё ки мумкин аст ки кушода карда шавад. Ба ҳамин хотир айни ҳол аз ҷойҳои номбар кардаи мо чипта харида истифода набарен. Ва боз як хабари дигара баҳри шумо пешниҳод мекунам. чӣ хеле ки медонен вақтҳои пеш бо тавассути тест ПЦР сафар мекарданд шаҳрвандо ва ҳамира якчанд вақт бекор кардагӣ буданд, айни ҳол боз барқарор шудагиаст. мисол мегирем, агар ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистоне ки аз хориҷ ба кишвар дохил шиданияй, вай бояд бо худаш тести ПЦР дошта бошад. ё ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия сафар кардани бошен, дар ин ҳолат ҳам аз шумо тести ПЦР талаб мекунанд. аз сабабе ки беморӣ боз дар саросари рӯи дунё паҳн шидааст, ин барои пешгирии шаҳрвандо мебошад. ва акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳамин ҷо як чиза қайд карда мегзарам. агар касое ки нафора узри зиёд мепурсам ва ҳастанд нафарое ки моро дастгирӣ мекунанд, моро дуруст мефаҳманд. чӣ хеле ки медонед, дар канали ма конкурс рафтааст. ай конкурси ма ҳамагӣ 600 донаи дига билет мондагӣ. касое ки мехоҳанд билет харидорӣ кунанд, дар нами картаи Сбербанк метавонанд ки сумтона партоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. ногуфта намона, имрӯз аксия кардагием, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. ба ҳамин хотир шанса ай даст натиҳен. 33 дона приз дора конкурси мо. рӯзҳои наздик финала аниқ мекунем. чектона дар инами рақамҳои WhatsApp қатъи номтон роӣ кунед ва мо ҷошда ба шумо билетотона роӣ мекунем. шанси бурд кардан зиёд аст. дастгириро фаромӯш накунед. Аҳмад Ҷомиев нависондаст. Салому алайкум ака, ман 8 моҳ мешавад дар Россияем. Ягон документ надорам, толика регистратсияи 3 моҳа кардагием. срокаш гузашт. Патент кардан натонистам. Ягон роҳш ҳастай ки ман документ кунам, депортум накунанд. Ягона роҳи осонтараш пересикат кардани границаи Қазоқистон мебошад ва ҳаминҷарам рискаш ҳастай. агар ки дар таможни аз шумо ҳуҷҷат талаб кунанд ва шумо бигӯед ки надорам, мумкин аст ки депортон кунанд. Максим нависондаст. Ассалому алайкум Сорбон додари ҳиматбаланд. шахсан ман ҳамаи барномаҳота тамошо мекунам. як ҷаҳон миннатдорам ки дар Тоҷикистон бачаҳои босавод ва дар тарбияи хуб ба воя расидаед. раҳмат ба падарат ва модарат ки дар роҳи рост тарбия гирифтаед. дар паноҳи Аллоҳ бошед. ҳазор раҳмати калон бародари азиз. бениҳоят миннатдорам аз ҳамин гуна нафарое ки моро дуруст дарк мекунанд ва моро хуб омӯхтагӣ ҳастану феъли тарбияи моро баҳогузорӣ мекунанд. бениҳоят миннатдорам аз шумо.
Ризо нависондай: салом алейкум ака, ростаи ду кӯдакдора хизмат мебарам, пешакӣ раҳмат акаҷон. И гапо дуруғ аст. Касое ки соҳиби ду фарзанд мебошанд аз даъваткунӣ ба хизмат озод ҳастанд. Юлдошев нависондай: ассалому алейкум ака, ҳама вақт сарбаланду хонаобод бошед. Ман дар Красноярск якташ штраф споридум. Патентам сӯхтагие. Тоҷикистон равам 3 моҳа закритӣ мезананд ё депортатсия мекунанд, мефаҳмонден. Ҷавобша интизорум. Пешакӣ раҳмат. Агар дар ҳолате ки патентите сӯхтагӣ боша ва кор кардаста бошӣ ҳозир, дар болои кор тира дастгир кунанд, дар рейд метавонанд ки тира депортатсия кунанд. Вале агар кор накуниву дар ҳол ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёӣ, запрет на въездат намекунанд. Мадрид 07 нависондай: биё бас кун, мир ба ҳам рӯзад. Намедонен дига суми муҳоҷирора чӣ хеле биканен. Бирен ягон ҷо кор кунен, мирен, шумо мардак нестен. Ака ман мехоҳам як ҷавоби хуб бигардонам ба ҳами. Бисёран ин хеле нафарое ки суханои бад менависонанд, аҳамиятшон наметиҳем, вале баъзан вақтҳо мехоҳам ки фикрои худма баён кунам. Аввалан ин ки суми муҳоҷирора ҳеҷ кас накандай, нахӯрдай. Як тайта биро доказад ки ман ай кадом муҳоҷир пул гирифтам, дар куҷо гирифтам, дар куҷо ман сум талаб кардам. Ман ай суми зиёдтии як каси дига безорам. И якмаш. Ва дуюмаш ие ки агар барои YouTube бугӯй, то ҳатто барои тамошо кардани шумо YouTube ба мара пул наметия. Ягон сум наметия. Ин чиза ҳаматон медонед. Ва баъд як чизи дигар гуфтанием ки баъзеи шумо инам хеле бадбахти русиёҳи бахил одамен. Ҳозир агар як блогери рус боша ё як блогери чеченс боша, доғистонӣ боша, намедонен чӣ хел лаганбардорӣ кунен ҳамура. Намедонен чӣ хел дар прямои эфири тиктокошон сумшон партоен. Унава суми шуморо кандестиян, рӯи рост сумтона кандестиян, мегӯй ки ҳами одамое ки сум мепартоянд ба ҳаваёра ҳамво язнаи ягонтат бошанд. Гап бугӯй агар гап бисёрай барои шуморам, лекин ман намехоҳам баҳс кунам, сарма вайрон кунам. Ба ҳамин хотир ягон тайта ҳақ надорӣ мара сухан гуфтандам, ягон тайта ҳақ надорӣ ки гапи зиёдтӣ бугӯй ман чӣ кор мекунам ё ки чӣ кор намекунам. Ман худам прекрасно медонам. Раҷаббек Орипов нависондай: салом ака, зинда бошӣ. Агар академически карда бошӣ, аблава мебара. Агар ки муҳлати академически кардагит ба охир расидагӣ бошаву донишгоҳ нарафтеста бошӣ, аллакай та аз донишгоҳ хориҷ ҳисоб мешавӣ ва ба хизмат даъват мешавӣ. Исмоил нависондай: салом алейкум ака, ман регистратсия кардам, фалшиви будай. ФМС рафтам, штраф нависанд. Агар штраф спорам, боз метавонам ки аз сари нав регистратсия кунам, оригинални. Бале 10,000 рубл ба фикрам штрафат кардагиян, ам 10,000 рубл пардохт мекунӣ, ай сари нав регистратсияи оригинал мекунӣ, дар база мемонӣ ва баъд мераи барои патент гирифтан ҳуҷҷатота пешниҳод мекунӣ. Ба ҳамин гап як гапи дига гуфтанием ки баъзе аз муҳоҷирои русиё ҳастай дар ҳамун Россия ки ина ҳами хеле тоҷикои худшона фреб мекунанд. Документошона фалшиви мекунанд, мардуми бечора, муҳоҷири бечора баъзеш дар уҷа сарсон мешавад. Ки мекуна ҳамин кора? Бо ҳамун тоҷик мекуна. Ба ҳамин хотир аввал як гап ку меган ами гиребони хитабин баъд ай дигарора. Шумо аввал хитона бидонед, камбудиёи хитона ислоҳ кунен, баъд ай мара гап занен. Азимов нависондай: ака ҳамун бозии пешина чӣ хеле шид? 17 билет доштум, нафаҳмидам ки чӣ гап шид. Бозира гузаронди ба 10 финал буд. Бале, бозии диям аллакай ба анҷом расидагӣ буд. Прямой эфирш дар канал ҳастай, то ҳозира метавонӣ ки бидрои тамошо кунӣ. Ҳозираш да бозии сеюм саршидагӣ. Физик нависондай: ака як чӣ пурсум, 3 моҳ шид бекорум, ҳеҷ ка кор наметиҳад, дузӣ кунам, суд мекунанд, сабабаш чӣ мешавад? Не судат намекунанд, бо меброранд, сумат метаҳанд. Одинаев нависондай: салом алейкум ака, яка писара фармонша бировардан ба хизмати ҳарбӣ бурдан. Ҳамин саволумда ҷавоб тебирад. Ягон хел фармон биромадагӣ нестай. Оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ягон тағйирот ва иловаҳо шидагӣ нестай. Ҷаналиев нависондай: ака чанд бораи ма ҳамин савола метим ҷавобша ягон видеода нагуфтӣ. Мара видварени кадан, 10 рӯз вақт додан, ма бояд мебиромадам ай граница, лекин набиромадам, 6 моҳ шид. Вақти биромадан ма да ягон проблема намешавад. Фикр мекунам 3-ум бора ё 4-ум бораи ма ҳамин саволи тира ҷавоб додаистам. 10 рӯз пас ки набиромадӣ, дар 6 моҳ агар ки тира нақапана, дар аэропорт ҳуҷҷат талабот кунанд, дар база боши тафтиш кунанд, метавонанд ки бигиранд депортатсият кунанд ба соли зиёд. Лекин агар пешай омадана дар ягон рейди дига биқапанд, метавонанд ки двайной ҷаримат кунанд ва бурда дар сахр ва 1 моҳ маҳкамат кунанд, баъд депортатсият кунанд.
Одоб Тивей нависонда. Салом ака, ба дипломи тоҷикӣ метавонем РВП супорем. Дипломҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон маълумоти олидоштагиҳо омӯзгорон ва духтурон метавонанд ки через переселения ба Федератсияи Россия рафта зудтар шаҳрвандии Россияро бигиранд. Ин ҳамин қадар осонӣ дорад. Ҳами омӯзгорон ва духтуро. Умедҷон нависонда. Салом алейкум акаҷон, роҳи поезд Душанбе Москва ҳуйшида, илтимос ҷавоб диҳед. Аз шаҳри Душанбе ба Федератсияи Россия поездҳо барқарор шудагиянд ва аз шаҳри Хуҷанд ба Федератсияи Россия барқарор шудагиянд. Аз ҳар даш танҳо ба Волгоград мераванд. Надир нависонда. Салом алейкум бародар, айпад Москва ба Питер рафтанем. Ман бояд граница гузарам или ҳамин херавам патент кунам. ҳамин хемерай регистратсиятам аз Питер мекунем ва патентам ай Питер мекунем. Шодиев нависонда. Акай Сорбон ҳамин саволи мара ҷавоб дед. Диск грижара хизмат мебаранд ё ки не? Диск грижа агар ки ти ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда дошта бошӣ аз духтур ба хизмати ҳарбӣ даъват намешавад. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.